соли 2012 Малоҳат Азизова баъди 11 соли издивоҷ фаҳмид, ки шавҳараш зани дуввум дорад. Шавҳараш ба ваъдаи қатъи робита ӯро ба ҳифзи оила розӣ кард. баъди 6 соли ваъда маълум шуд, ки шавҳараш ҳанӯз ҳам бо он зан зиндагии якҷоя дошта соҳиби 4 фарзанд будааст. ӯ мегӯяд, агар пешниҳоди навбатии шавҳарашро намешунид, аз зиндагии дугунаи ӯ пай намебурд. ҳар ду таҷо зиндагӣ ман дигар шароит надорам, ки ба ду ҷо тақсим кунам. Малоҳат мегӯяд, зани дуввум доштани шавҳараш барояш як хабари шум шуд. аммо таклифи дар зери як бом зистан бо ӯро таҳқири навбатӣ донист. зиндагӣ мекунӣ ё хона холӣ мекунӣ? ман ҳамин хеле инсонам, ки гуфтам ман хона холӣ мекунам, ман зиндагӣ намекунам. ту марде, ки дар ман хиёнат кардӣ. Малоҳат мехоҳад Санъатулло Санъатулло Саъдуллоев, ки подполковники милиса аст, барои ин кирдораш ҷавоб гӯяд. коркуни орган, коркуни милитсия зани дуюм мегирад. қонун куҷое нигоҳ мекард, ки мо имрӯз аз дар берун шудем ба ду гӯдак. дузанагӣ дар Тоҷикистон манъ аст. Додгоҳи ноҳияи Ҳисор ба баррасии дузанагии ин афсари милиса шурӯъ кардааст. Гулбаҳор ҳамон занест, ки ба гумони зани дуввум буданаш дар ин мурофиа иштирок мекунад. ӯ мегӯяд, зани аввал дар бораи ӯ медонист. хай медони зани вай гудакора яду бор бурдам ҷангу ҷанҷолошон бисёр шид. дига ҳами хед вай шидему ҷудо шидем. бародари марди муттаҳам ба дузанагӣ даъво мекунад, ки никоҳи Гулбаҳор бо Санъатулло расмӣ набуд. бас как сажители гаштагӣ гирифтагӣ хай никоҳи хай намешавад. мо мусулмонем ва никоҳи мусулмонӣ кати. Баракатулло моликияти падарро дифоъ мекунад, ки зани аввали бародараш аз додгоҳ хостааст он ҷо ӯро маскун кунанд. кала гирифтод гунаҳгорам, фарзандоя бо таъмин мекунам, ба кала мегирам, не ки зани якума ман маскун мекунам да моликияти худам. Малоҳат мехоҳад ба ҷуз маскун кардани ӯ шавҳараш пеши қонун барои аъмоли худ ҷавоб гӯяд. ҳамин вақте ки зан ҳуқуқи худша донад, албатта поймол намешавад ҳуқуқи вай. ҳамин мардоям бо ҳамин як тешвиш ки фаҳмад, мумкин ки дар оянда ҳамин хел дузанагиҳо, мардое ки чишми давлатану ба ҳамин роҳ рафтан мумкин камтар мешавад. агар дузанагии Санъатулло Саъдуллоев дар Мурофиа исбот шавад, бар тибқи қонун 50 000 сомонӣ ҷарима месупорад. дар Тоҷикистон фарҳанги ғайриқонунии дузанагӣ роиҷ аст. баъзан ба сабаби созиши занон ба ин вазъ мардҳо беҷазо мемонанд.